Ассалому алейкум. Номи ман Парвина. Ман коргари компанияи Faberlic. Шуморо ба кор даъват мекунам. Бо унвони духтарони зебо. Кори мо онлайн кор дар хона барои занҳои хонашин ва духтарони донишҷӯ. Кор ягон кори мушкилӣ надорад. Танҳо бо интернет ва телефон лозим аст ва дар як рӯз 3 соат кифоя аст. Маоши хуб дорад. Агар хоҳиш дошта бошед, марҳамат нависед. Регистратсия ва омӯзиш бепул. Ҳоло тамом не. Касони якум бор барои худ заказ мекунанд, компания ба онҳо тӯҳфаҳои қиматбаҳо медиҳад ва барои коргарони Faberlic ҳамаи маҳсулотҳои Faberlic 20-26% скидка дода мешавад. Боз барои маълумотҳои пурратар ва хубтар омӯхтан ба рақамҳои дар экран WhatsApp нависен, алоқа шавед. Боз ба шумо пурратар меомӯзонем. Раҳмат ба шумо. ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам аз бозори Корвон 10-12 тарафи пажарка 192 контейнер барои шумо анамин безрукавка ва анамин курткои тоза турки якум сорта нишон дидим. Нархоша фаҳмонум. Касе мехоҳа анамин суроға ҳаст алакай омада аз наздик бинед. А касоне ки мехоҳанд доставка кунем мо, пас дар рақамҳои дар рӯи экран ҳаст, анамун нависе доставкара ма пура бо шумо дам мефаҳмонам. Якум безрукавкае ки мебинед и кожаная. Мана кожанияю қафош стриженый анамин мех. Диде? Тоза турки. Нархаш чандай? 750 бо арзон мешавад. Вай, размераш чӣ хел? Размераш 46 сар мешавад то 52. Размер аз 46 сар мешавад то 52. 52 шасти тоҷикида дуруст мебия. Бинед чӣ хушрӯй стилшам фасонай. Хичам беҳад бори нағзай, качествени бори туркияй. Ана ин безрукавкаш бошад то замина дарозай. И чанд сумай? 850 бо арзон. Ана ин 850 сомон бо арзон мешавад. Марҳамат. 42 сар мешавад то 50 размераш. Размеро аз 42 то 50 ҳастай. Бинед чӣ қадар рӯзи хушрӯ. Борои оригинал. Ана ин безрукавкашам ҳамин хел. Амна камака хеле кушода мемонад ки хушрӯтобад. Марҳамат, ана иншам бинед. Инам размеро то 60 аз 42 турки то 60 тоҷикира ҳаст тақрибан размер. Нархаш 850 бо арзон. 850 сомон бо арзон мешидай. Ина бинед чӣ хеле хушрӯча аста. Букакан ино ҳечи намешаванд. Чӣ хеле гуфтум бори тоза турки. Иам капюшон дорад, не? Иниш капюшон надорад, иниш капюшон дорад. Баъд ҳаст большемерка. Ана ин намуд вай. Безрукавка. Ин чанд? Инам 800 бо арзон мекунад. Инаш 800 бидай бо арзон мешавад. Иам амҷашам хес рижни ламай қафош бошад, ам хек полни плашовкаги курка. Чӣ тавре гуфтум безрукавка? Чӣ тавре ки гуфтам? Ино тоза бори турки. 50 сар мешавад то 58 вая Туркия. Аз 50 сар мешавад то 58 туркира. И медонед қариб то 70 тоҷикира дуруст мегирад. То 70 размери тоҷикира. Ана ин намуд бо куртко ҳастай. Мехошон. Ана ин мехое ки ҳаст, снимающиян, оригиналан. Ана марҳамат. Иҷада бо ҳастай ана мехе курткачоҳо. И чанд сумай? Ино 900 сомон бо арзон мешавад. Ино 900 сомонай бо арзон мешавад. То 50. Размер 50 60 ба туғри мегирад. Размерои большемерка. Занакои калон. Бинед размерои калон большемерка. Стилоша ҳам хе хушрӯ духтагай. Намин медонед сабукакан. Марҳамат. Сабукан гарм мегиран анамино. Бори турки. Метавонед ки бо омада аз наздик бинед. Ана инаш чандай? И бо бинед стилиш дигарай. Нархш 900 сомонай бо арзон мешавад дӯстони азиз. Аз 44 то 52 то 52 размер аст
тақрибан то 60 тоҷикира ҳамино размер доранд. Метавонед ба ҳазур омада пушед бинед. шахсоне ки мехоҳанд ки омада аз ҳамин дукон харанд. шахсоне ки мехоҳанд аз мо дархост кунанд ки мо доставка кунем, пас шумо нависед, интихоб мекунем вайша размерша фасонша мо доставка мекунем. хулоса на бо модели дигаш 44 сар мешавад то 52. 52аш 60 тоҷикӣ мешавад. Размерҳои балши нархаш чи 900 сомон ба арзон. ана ина мудчам ҳамин хел инаш калта таракай. ино ҳамаш аз зону поёнанд, то замина нестанд, вале аз зону поён местана. ана марҳамат дӯстони азиз, ино самхе сиёҳанд, сап сиёҳанд. иҷа камакак видео да сери омадестай, вале аз наздик рангаш сиёҳ. хулас ана як ду фасони дига ҳаст. инорам шумода мехоҳам нишонтим. ана ин сиёша бинед. турецкий пуховик ино 1100 сомон. турецкий пуховик 1100 сомон. остинош драпай. пайлто бари намхе. Аҳа. об намегзарад, ана мин намуд драпода, тоза турки будиян. ина марҳамат размерашон чӣ хел? иноям 44 сар мешад то 52. 52 60 тоҷикӣ мешад. то 60 тоҷикира размер доштай, нархаш 1100 сомон бо арзон мешавад. иноям ҳамин хела? 1100 сомон. иношам ҳамин хел дӯстони азиз. мехоҳи натурални дора варадни кош снимаишян то 60 тоҷикира размер ҳастай. марҳамат ҳамин ду моделе ки мебинед ҳамаи ҳамино оригинал. дидед? турецкий пуховикан ва ё аҷоиб фасон. хулос дӯстони азиз, ҳамин сета охире ки мебинед ҳамино 1100 сомонӣ бо арзон мешаванд. чӣ хеле гуфтан варадникошон ҷудо мешавад. марҳамат то размери 60 ҳастай, 60 тоҷикира метавонед дархост кунед. боқӣ саломат бошед. хайр.